хонаи фурӯшӣ дар назди бозори Меҳргон, ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе як хонага ду хонага кардагианд бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои навастрой. Худи бино аз 13 ошона иборат аст. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. Марҳамат абзорона шуруъ мекунем. ҳоҷатхона бо ҳаммом, кладовка, ошхона ва якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар инҷо бошад дуюм ҳуҷра.